Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон, зангулачаро пахш мекунем ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. WhatsApp ҳаст, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, Навбунёд 5. аз шоҳрои Калон дӯстон роста ки меояд, тарафи дасти рост мешавад, ана ҳамин кӯча то ана ҳамин пеши хона дӯстон 100 метр роҳ аст дӯстон. Магазин, масҷид дар шоҳрои Калон 100 метр роҳ аст дӯстон. Мактаб ҳамаш ҳаст дар ана ҳамин территория. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 40 квадрат дӯстон. Ана ҳамин девораш аз ана инҷо сар мешавад дӯстон то ана бара забораш. Нашод об шози сираз ҳамҷа мефаҳмонем дӯстон, светош пастаянка кардагияни тарафа. Обш рӯпарӯи хона дӯстон, як хонаи дигар аст. 40 метр турба дӯстон, 40 метр турба аз ана ҳаминҷо охир анҷо мекашем дӯстон то хона об прамои бучка мондагия. Мақсадам хеле бучка дар пишти хона нишон метем, проблема нест. Обам мақсад камбудӣ надорад дӯстон. Турба мекашем. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, квадрат 40 дӯстон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим ба хона дар омадем дӯстон. Як хонаи нам хеле компактни кардагиам дӯстон. Ина забор то охира. Аввалан аз хона навор мекунем дӯстон. Ростаки медароем. Инҷо калидор аст дӯстон, як кухни кардагиам дар калидор, студияворӣ, временка як кухни аст. Аз тарафи дасти чап якум хона, мебело ҳамаи чизо месад дӯстон, ҳамин қолиноша мегиранд тамом. Ростакаш дӯстон. ҷои душевой, санузел, ҳоҷатхона берунӣ аст дӯстон, полни кафе. Инҷо бошад ду хонаи дарун ба дарун аст дӯстон. Арка кардагӣ ҳисоби ки ду хона аст. Тунед дар кунед ё ки ягон чи ё ки аюсу дар ду хона гуфтагиам дӯстон. Тирезаҳо аз тарафи пеши ҳавлӣ. ҳоҷатхона дар ин ҳаминҷо аст дӯстон. Ростаки времянка кардагиян ҳоҷатхона. нафароне ки барои заминаш мегиранд дӯстон, метавонен ё ки подснос мақсад полни гирен аз ана ҳамин тараф ростаки тарафи шоҳрои Калона нигоҳ мекунад дӯстон. Як катесчаи Калон мақсад аз ин тараф мекунед, аз пушт. Заминаш замини ҳамвор, гир ба гир цементблок чиндагиам дӯстон. Турбаи гуфтем дӯстон аз пеши хонаи ҳамсоя устарак дӯстон 40 метр то ана ҳамин дарун ростаки меояд дӯстон. нигоҳ кунем бари биноқатӣ ростаки мебояд. ана ҳамин бучкада мақсад об проблема нест. ана ҳамин хел овардагӣ будиям дӯстон. вақти пеш ростаки мебиёяд дар ана ҳамин бучка об мешавад доимӣ. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район,
Навбунёд 5 5 сотиқ замин 3 дар хона квадрат 40. нархи ин хона дӯстон 235 000 сомон муомила дорад. номерҳо барои тамос 935 07 40 19. як номер дигар ватсап аст дӯстон 918 13 40 19. ана ҳамин номерҳои ватсап дӯстон. аз шоҳрои Калон то дари хона дӯстон 100 метр роҳ. хоб дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. дар номерҳои поёнбудаи мо ана ҳаминҷо мебарояд дӯстон. занг занед, ватсап ҳаст, нашуд реклама кӯмак мерасонем. ҳатман зангулачаро пахшинем дӯстон, то бохабар бошед аз хонаҳои фурӯши дигарамон дӯстон. худо нигаҳбонатон.